Боздиди дурӯзаи ёвари Дабири кулли созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон Эндрю Гилмор аз Душанбе ва мулоқоти ӯ бо намояндагони мақомот анҷом ёфт. Гилмор бо мақомҳои дуюм дар вазоратҳои умури хориҷӣ, адлия ва додситонии кулл, инчунин бо гурӯҳи хурди ҷомеаи шаҳрвандӣ дидору гуфтугӯҳо анҷом дод. Тамоми ҷараёни ин сафар бидуни ҳузури матбуот сурат гирифт. Як манбаъ аз вазорати адлияи тоҷикистон рӯзи 15 май ба радиои озодӣ гуфт, Эндрю Гилмор дар ин рӯз бо Абдуманнон Холиқзода, муовини аввали вазир вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон, мушкили зиндониён ва шароити кори созмонҳои ҷамъиятиро матрах кардааст. Ин манбаъ гуфт, ки мулоқоти Гилмор ва Холиқзода пушти дарҳои баста сурат гирифт ва тафсилоти он нашр намешавад. Дафтари намояндагии созмони милали муттаҳид дар Душанбе ҳам гуфт, ки қарор аст дар пайи ин сафар Гилмор дар Нью-Йорк як баёнияи матбуотӣ нашр ва диду боздидаш аз Тоҷикистонро натиҷагирӣ мекунад. Аз ин қабл як сухангӯи дафтари ҳуқуқи башари созмони милали муттаҳид ба радиои озодӣ гуфт, ки Гилмор ба Душанбе бо паёме ба мақомот рафтааст. Фред Кирунги шоми 14 май аз шаҳри Нью-Йорк ба радиои озодӣ гуфт, ки дар баробари баррасии масоили марбут ба озодии баён, ҳаққи озодии ташкили таҷаммӯъ, фаъолияти бемаҳдуди расонаҳои интернетӣ, Гилмор ҳамчунин аз мақомоти тоҷик даъват хоҳад кард, ки дар амри мубориза бо терроризм муроати ҳуқуқи башарро фаромӯш накунанд. Сафари масъули ҳуқуқи башари созмони милали муттаҳид ба Душанбе дар марҳилае сурат мегирад, ки вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон дар арзёбиҳои солҳои охири созмони милали муттаҳид ва созмонҳои байналмилалии дигар интиқод мешавад. масоили мавриди интиқоди ташкилоти мисли Human Rights Watch, Amnesty International ва дигарҳо шиканҷаву бадрафторӣ нисбати боздоштшудаҳо, масъалаи зиндониҳои сиёсӣ ва набуди дастрасӣ ба додгоҳҳои шаффофу одилона мебошад. ҳукумати Тоҷикистон пайваста гуфтааст, ки ҳуқуқи башарро муроот мекунад ва дар зиндонҳои ин кишвар ҳеҷ маҳбуси сиёсӣ нигаҳдорӣ намешавад. Ёвари Дабири кулли созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон Эндрю Гилмор ҳамчунин субҳи имрӯз 15 май дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон барои ҳудудан 100 донишҷӯи риштаи ҳуқуқшиносӣ ним соат суҳбати омӯзишӣ анҷом додааст. Илҳомиддин Маҳмадиев, сардори шӯъбаи робитаҳои байналмилалии донишгоҳи миллии Тоҷикистон, дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт, Эндрю Гилмор ба донишҷӯёни тоҷик аз тариқчаи қабули эъломияи ҳуқуқи башар гуфт, ки аз қабули он 70 сол сипарӣ шуд. Ба гуфтаи ин ҳамсоҳбати мо, ҳамчунин миёни донишҷӯён ва ёвари Дабири кулли созмони милали муттаҳид дар мавриди ҳуқуқи инсон табодили афкор сурат гирифтааст. Аз рӯзи аввали боздидаш аз Тоҷикистон, рӯзи 14 май Гилмор бо намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ мулоқот кард. Яке аз ширкатдорони ин мулоқот, Оинниҳол Бобоназар ва раҳбари созмони Перспектива плюс ба радиои озодӣ гуфт, ки дар кори ин нишаст намояндагони чанд созмони мудофиаи ҳуқуқи инсон, назири Эътилофи зидди шиканҷа, раҳбари анҷумани адвокатҳои Тоҷикистон ва дигарҳо ширкат доштанд. Дар ин нишаст суҳбат аз вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон ва шароити кори созмонҳои масъули ҳалли ин масоил рафтааст.